мо шаҳрҳоро месозем ва баъд шаҳрҳо моро месозанд. салом тамошобинони азиз ва созандагони ватан. ба таваҷҷӯҳи шумо нашри навбатии барномаи меъмор аст аз идораи барномаҳои меъморӣ, сохтмон, нақлиёт ва коммуникатсияи телевизиони Тоҷикистон. дар барнома вобаста ба иҷрои корҳои лоиҳакашӣ ва раванди бунёди бинои нави донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба шумо маълумот медиҳем. пас бо мо бошед. хотирнишон бояд кард ки санаи 28 апрели соли 2017 президенти мамлакат дар ноҳияи Синои пойтахт воқеъ дар шафати шаҳраки шифобахш барои бунёди бинои нави марказӣ ва таълимии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино санги асос гузошта буданд. акнун ба ҳолати имрӯза бинои нави марказӣ ва таълимии донишгоҳи тиббии Тоҷикистон қомат афрохта намои минтақаи мазкурро як иншооти муҳташаму зебо фаро гирифтааст. биное ки шумо ҳозир дида истодаед ба мувофиқа расиду ҳаминро мо лоиҳагирӣ кардем. вақти лоиҳагирӣ тақрибан 3 моҳ давом ёфт. дар доираи тамом меъёри қоидаҳои сохтмонӣ лоиҳа ба тартиб дароварда шудааст. бино аз 3 қисмати асосӣ иборат буда. қисмати марказии бино аз 9 ошёна иборат буда, қисматҳои паҳлӯи бино аз 4 ошёна иборат мебошанд. масоҳати умумии бино бе таҳхона 13720 метри квадратиро дар бар мегирад. дар қисмати асосии бино муҷассамаи Абуалӣ ибни Сино ҷойгир карда шудааст ки аз тарафи хиёбони Абуалӣ ибни Сино намоён аст. ин бино куллан фарқ мекунад бо тамоми қисмҳои меъморӣ, таҷҳизотҳои технологияҳои навтарин ва намои бино аз сангҳои қимат ташкил дода шудааст ки солҳо ин биноҳо мебошанд ки масалан биноҳои соҳаи тиб, донишу илму дигар чизҳо бояд солҳо хизмат кунанд. тамоми масъулияҳои босифат дар ин ҷо ба истифода дода шудаанд. тамоми лоиҳаҳое ки пешниҳод мешаванд назорати муаллифӣ бар роҳ монда мешавад ки то охири сохтмони ҳамон тамоми биноҳое ки ҳаст назорати муаллифӣ пурра бар роҳ монда мешавад ки аз лоиҳа берун набароянд. тибқи лоиҳа бино аз 4 қисм иборат буда мутобиқ ба талаботи замони имрӯза сохта шудааст. дар асоси лоиҳа шаҳраки нави донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон дар масоҳати наздики 11 гектар замин бунёд гардида дар ҳудуди иншоот хонаҳои истиқоматии баландошёна барои омӯзгорон, хобгоҳ барои донишҷӯён, толору майдони варзишӣ, ҳавзи шиноварии пӯшида бо фарогирии ҷойи нишасти тамошобинон, биноҳои озмоишгоҳҳо, ошхона, 3 бинои таълимии иловагӣ, бинои баландошёнаи маъмурию таълимӣ бо маҷлисгоҳ ва муҷассамаи шоир, олими барҷаста ва нобиғаи ҷаҳонӣ Абуалӣ ибни Сино ҷойгир карда шудааст. фармоишгари бинои нави донишгоҳи дирексияи сохтмон дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон буда, пудоячии ҷамъияти кушодаи савумии СС иншоот буда, лоиҳакаш ҷамъияти савумии кушодаи шаҳрофар мебошад. ҳоло дар иншоот зиёда аз 100 та коргарои маҳаллӣ кор карда истоданд. корҳои оҳану бетонӣ дар иншоот ба итмом расида ва кори пардозгарӣ идома дорад. сифат кори сохтмонӣ аз тарафи дирексияи сохтмон дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва хадамоти назоратӣ пайваста зери назорат қарор дорад. масоҳати умумии бино 21462 метри мураббаъро ташкил медиҳад. тарҳи бинои нави таълимии донишгоҳи мазкур бо байнобардгирии санъати баланди меъморӣ мутобиқ будан ба шароити таълимии донишгоҳҳои бо нуфузи тибби ҷаҳон омода карда шудааст. синфхонаҳои фанӣ бо муосиртарин таҷҳизоти таълимӣ ва тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида мешавад. тибқи нақша корҳои сохтмонӣ дар бинои мазкур то соли 2022 ба итмом расида, оғози соли таҳсили ҳамин сол мавриди истифода қарор мегирад. бинокорон ҳоло пайи иҷрои корҳои пардозгарии дохилу беруни иншоот мебошанд ва кӯшиш доранд ки вазифаҳои ба ӯҳда
ваъдадоштаи худро сари вақт иҷро намоянд. چهار سال شد که ما در این شهود کار کرده استیم. کار حالت کاری خوب است. سر وقت محصولات ساختمانی تامین هستیم. نه در دوام 4 سال کارو به صفت رفته است. ولی انجام یابی کار است. مقصد 60% کار به اجرا رسیده است. агар ба таърихи таъсиси донишгоҳ ва рушди он дар даврони соҳибистиқлолӣ назар созем, ин даргоҳи илм ҳамчун яке аз бонуфузтарин муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ба тарбияи кадрҳои баландихтисоси соҳаи тандурустӣ дар мамлакат, рушди илми тиб ва беҳтар намудани вазъи солимии ҷомеа мақоми хоса дорад. бинобар ин бунёди бинои нави донишгоҳи мазкур ба он мақсад аст ки шумораи муҳассилини соҳаи тиби ҷумҳурӣ сол то сол афзун мешаванд. фароҳам овардани шароити арзандаи таҳсил дар донишгоҳи мазкур имкон медиҳад ки донишҷӯён соҳаро ба таври зарурӣ аз бар намоянд ва ҷиҳати солимии ҷомеа саҳми назаррас гузоранд. ёдовар мешавем ки санаи 1 сентябри соли 2018 президенти мамлакат дар ноҳияи синои пойтахт парда аз рӯи муҷассамаи Абуалӣ ибни Сино бардошта дар таҷлили рӯзи дониш дарси сулҳ ва оғози соли нави таҳсил дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино иштирок карданд ва ҷиҳати бо сатҳу сифати баланд сохтани иншооти нав ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. То имрӯз гирду атрофи муҷассамаи мазкур кабудизор гардида шароити мусоиди истироҳату фароғат барои сокинон фароҳам оварда шудааст. дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ низ сохтмони бинои иловагии таълимӣ ва толори фарҳангӣ идома дошта, ҳоло бинокорон ба корҳои пардозгарӣ ва насб кардани тахтасангҳои фарши иншоот машғуланд. ساختمان بینای تعلیمی و فرهنگی در دانشگاه آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی ادامه داشته، حالا بناکاران کارهای پردازگری را پیش برده ایستاده‌اند. فرمایشگر بینای تعلیمی و فرهنگی در دانشگاه آموزگاری به نام صدرالدین عینی دیرکسیای ساختمانی انشاءات حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بوده، مبلغ گذار خود دانشگاه می باشد. انشاءات مذکور از 5 آشیانه و 2 بلاک عبارت می باشد. کارهای ساختمانی در بنا ماه ینور سال 2019 آغاز شده است. کارهای ساختمانی را جمعیت دارای مسئولیتش محدود وصل تاجیک به عهده دارند. иншооти мазкур аз 5 ошиёна ва 2 қисми асосӣ иборат буда, дар лоиҳа бунёди ошхона барои 120 ҷои нишаст, синфхонаҳои барҳавои таълимӣ, ҳуҷраи кории омӯзгорон, толори фарҳангӣ барои 564 ҷои нишаст, ҳуҷраи техникӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мавҷуд аст. санъати меъморӣ ва шаҳрсозии фазои эҷодиест ки дар тоҷикистони азизи мо хеле рушд кардааст. чӣ гуне ки дар ин барнома дидем, бинои нави донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон бо як шакл ва тарҳи зебову замонавӣ сохта шудааст. тамошобинони азиз, дар ин ҷо барномаи меъмор хотима меёбад. Сарбаланду хонаобод бошед.